Новое радио. Новое радио, новое, новое радио. Шоми зебоятон ба хайру шодӣ бошад. Ва ин лаҳза аллакай дар Тоҷикистон соат расу 18-ро нишон медиҳад ва аз фурсат истифода бурда, ҳамаи он нафароне, ки навакак ба радиои Нав пайваст шудед, хотиррасон мешавам: ин барномаи шомгоҳи бетанаффус аз мавҷи 95,5 дар Душанбе, 99,5 дар Хуҷанди Бостон. Ва ин лаҳза бо шумо ман, Зарнигори Рустам. Ва ҳамчунин, чун мо қаблан ваъда дода будем, ҳофизи хушхон, санъаткори бисёр ҳам хушистеъдод Дамирбек Олимов айни замон дар студияи мо қарор доранд. Хуш омадед мегӯям шуморо. Ташаккури зиёд барои даъват. Хуб, шоми зебоятон муборак, Дамирбек. Инак, чун ҳамешагӣ, аслан бисёр нафарон ҳастанд, ки аз, гӯем, санъати тоҷик қариб тамоми санъаткоронро давра ба давра мисли шумо даъват мекунем ба барнома. Ва саволи анъанавии мо чунин аст. Барои чӣ? Зеро ки барномаи бетанаффус ин барномаи шомгоҳӣ аст. Ман мехоҳам, ки аз шумо фаҳмам, шоми шумо чӣ хел оғоз меёбад ва умуман шом аз нигоҳи фаҳмиши шумо, ки шумо онро дар он худро каме фориғбол аз тамоми дигар ташвишҳои зиндагӣ эҳсос мекунед, шом чист ва умуман чӣ хел онро истиқбол мегиред одатан? Ман аввалан ассалому алайкум ҳам барои ҳамаи шунавандагони Радиои Нав. Бисёр мехоҳам, ки ман шомро дар атрофи оила истиқбол гирем, лекин афсӯс, ки бисёри вақт намешавад, барои он ки санъаткор, эҷодкор фақат дар студияю дар маъракаю дар тӯю мана дар радио ҳузур дорем. Ва ман имрӯз боварӣ дорам, ки шоми имрӯзаро ман бисёр хуш истиқбол карда истодам ҳамроҳи шумо ва ҳамроҳи мухлисони азиз. Ташаккур. Мо низ хеле хушҳолем аз оне, ки ин лаҳза дар Радиои Нав ҳастед. Бори дигар хушомадед мегӯям. Ва аллакай инҷо саволҳоро пешниҳод карда истоданд дар рақами Вайберӣ ва мо яке аз онҳоро ин лаҳза пешниҳоди шумо мегардонем. Менависанд як нафар шунаванда, гуфта истоданд, ки салом, шоматон ба хайр бошад. Махсусан савол доштам ба Дамирбек: кай ва кадом сол дар шаҳри Санкт Петербурги Федератсияи Русия консерти худро доир мекунед? Умуман, консерт дар он ҷо монданӣ ҳастед ё ки не? Мо дар он ҷо фаъолият дорем ва шуморо хеле дӯст медорем, ҳамчун санъаткор меписандем. Ташаккури зиёд, ба ҳамаи шумо салом. Иншоалло, насиб бошад, ҳоле дар нақша нагирифтем ва агар насиб бошад, ҳатман мемонем. Хуб, фикр мекунам, Шаҳбоз, ки ин нафар саволро пешниҳод карданд, ҷавоби воқеӣ гирифтанд. Ва чун ҳамешагӣ дар ин ҷо зиёд аст дархост, яке аз онҳо менависанд, ки салому дуруд, шом ба хайр, Дамирбек, хуш омадед ба Радиои Нав. Ман савол надораму мехостам, ки бо садои зинда каме ягон суруди худро барои мо замзама мекардед, гуфта истоданд. Ташаккури зиёд. Кадом сурудро замзама кунем? Ягон, яъне аз интихоби худи шумо шояд, зеро ки нанависанд номи тарона кадом аст, вале барҳол мехоҳанд, ки шумо дар шакли зинда сароед. Умуман, шумо тарафдори шакли зинда сароидан ҳастед ё? Албатта, барои чӣ не? Бисёр зинда месароед? Бисёр, бисёр дӯст медорам. Дар маъракаҳо, агар дар ягон консертҳо имконияти зинда сароидан бошад, албатта, зинда мехонем, барои чӣ не? Масалан, Дамирбек, ман медонам, ки санъаткоронро бештар даъват мекунанд ба маъракаҳои мардумӣ, яъне ки барои гузаронидани тӯй ва ғайра. Дар он ҷо ҳам шумо зинда месароед ё ки аз, гӯем, фонограмма истифода мекунед, ё ки ба ин ба зинда хондан на ҳамеша дар тӯи маъракаҳо имконият аст ё чӣ хел? Не, ҳама вақт агар одам хоҳад як чиро, албатта, имконият пайдо мекунад, лекин бисёртар зинда мехонем дар тӯйҳо, лекин албатта аз фонограмма ҳам истифода мебарем. Истифода мебаред. Бале. Ва ин лаҳза шумо бояд зинда сароед, чун имконият барои ин фароҳам аст. Ҳам аз шумо дархост мекунанд, марҳамат, мешунавем. Суруди ношиносро хонда метиҳам. Марҳамат. Агар рӯзе маро дар гӯшае дидӣ, садоямро зи дуриҳо ту бишнидӣ, ба мисли ношиносе рафт бидуни Пурсупосе рафт. Хуб, Дамирбек, таронаҳое ки шумо эҷод мекунед, масалан, ана ҳамин «Ношинос», шумо аз таърихи ба вуҷуд омадани ҳамин суруд гуфта метавонед? Масалан, матни он аз интихоби худи шумо аст ё ки дар эҷодиёти мисраҳо умуман ҳамкорӣ мекунед ва аз они нигоҳи худро низ илова мекунед ба шеърҳо, ва чӣ хел дар бораи тавлидёбӣ ҳамин суруд мегуфтед? Таърихи «Ношинос» бисёр дароз аст. Хуб, мешунавем. Вақте ки ман дар ҳамин ҳолат будам, масалан, ба он кас ошиқ мешавед ё ягон чиро гум мекунед, дар ҳамин ҳолат ман маро дӯсти азизам Муборис бо Эҳсон Аъзамиён шинос кард. Шеъраш аз Эҳсон аст. Ва вақте ки мо бо Эҳсонҷон вохӯрдем, якумин шеъре ки ба ман пешкаш кард, ҳамин шеъри «Ношинос» буд. Ба ман бисёр писанд омад ва Эҳсон гуфт, ки ин оҳангам дорад. Оҳангам дорад, агар хоҳед, агар хоҳед, чизи тайёр. Чизи тайёр, агар гӯш кунед, агар шояд писанд ояд, гиред ҳамин сурудро. Оҳангаш аз бародари азиз Даврони Раҳматзода аст. Вақте ки ман ин сурудро гӯш кардам, ман ҳамин суруд бо ошиқ шудам ва хостам, ки ҳамин сурудро хонда бошам ва иҷозат гирифтем аз акои Даврон. Эҳсонҷон иҷозат доданд, ки мо шеърро хонда бошем ва хондемам хел. Ана ҳамин, худи шумо, Дамирбек, дар ҳаёт хеле нафари ҷиддӣ ҳастед ё ки умуман шӯхиам мекунед, бисёр механдонед ҳам, чун мегӯед, ки хурсанд кардани як кас ин бисёр амали нек аст? Албатта, баъзан мешавад, ҷиддӣ мешем, баъзан мешавад, шӯхӣ мекунем ҳамроҳи дӯсто. Ҷиддӣ кадом вақт? Танҳо вақти дар оила будан? Оила ба албатта ҷиддӣ ҳастам. Сахт ҷиддӣ ҳастед дар он ҷо, симои хандидаи шуморо ман намебинам. Ҳатто фарзандомам мегӯяд, ки дада, барои чӣ шумо берун ба, масалан, пеши дӯсто ба ё коргаро одами ҳамае механдонед ё табиатон дигар хел аст, хона мебиед, ҳамаи ҷиддӣ, сахт гап мезанед. Намедонам, барои чӣ аст. Худаш вақте мешавад, ҷиддӣ будан накор, вақте мешавад, каме Каме бояд ки каме шӯхиам кунем. Бале, ин хеле зарур аст. 6988 мегӯянд, ки Зарнигорҷон, як савол дорам ба акаи Дамирбек. Мегуфтед, ки ишқи аввалатонро дар ёд доред ва кадоме аз сурудҳоятонро ба дӯстдоштаатон бахшидаед? Ана ин гуна савол, марҳамат, ҷавоб. Ишқи аввалро дар хотир дорам. Ҳамаи сурудҳоямро, мисол, барои ошиқо, шояд ба ишқи аввал бахшида бошам. Бахшида бошед. Ва боз як паёмаки дигар аз Парвиз омада расидааст. Мегӯянд, ки салом алейкум, Дамирбек Олимов, асосан аз шеъри кадом шоирон истифода мебаред, онро ба оҳанг медароред ва маҳз барои чӣ сурудҳои ошиқӣ бештар месароед? Ана ин хел савол. Сурудҳои ошиқӣ, хай, инсон бояд фақат ошиқ шуда зиндагӣ карданаш, кунад бо муҳаббат. Бо муҳаббат, албатта. Аз бисёртар аз эҷодиёти устод Озарахш ман истифода мебарам, шеърҳояшонро, аз устод Лоиқ, шоири ҷавон, чӣ хеле ки гуфтем, Эҳсонҷон, як се-чор шеърашро ман ба оҳанг бастагӣ, ҳамин. Хуб, ана ҳамон, гӯем, мисраҳое ки шумо истифода мебаред аз ин шоирон, нигоҳи худро ҳам, тағйирот ҳам ворид мекунед ё ки дар шакле ки ҳаст, ҳамон хел ба оҳанг медароред? Бисёртар ман худам фикрамро мегӯям. Барои он ки эҷодоти ман бисёртар аввал оҳангро ман эҷод мекунам, баъд бо шоир рафта ҳамкорӣ мекунем бисёртар, аксаран. Ва ба шоир, албатта, ман фикрамро мегӯям, ки дар кадом мавзӯъ бошад, гуфта мавзӯъро ман пешниҳод мекунам. Пешниҳод мекунед. Боз як саволи дигар менависанд ба мо. Хандонаи Аюб, хоҳари меҳрубон, шунавандаи доимии мо аст, 96004 рақами охирашон. Мегӯянд: Дамирбек Олимов, шом ба хайр. Ташаккури зиёд, ба шумо низ ба хайр бошад. Мегӯянд: саломи ман, ва чаро шумо бештар бо Нигина Амонқулова якҷоя суруд месароед, яъне дуэт, ва суруди «Ношиносро», мегӯянд, гузоред. Дар рафти барнома мегузорем ҳатман «Ношинос». Марҳамат ба саволи Хандонаи Аюб, ки мегӯянд, ки барои чӣ бештар дуэт бо Нигина Амонқулова? Барои он ки аввалан ман бисёр эҳтиром мекунам, ҳамчун хоҳар ба худам қабул кардаги ҳастам ва санъаташонро низ ҳурмат мекунам. Шояд барои ҳамин бошад. Воқеан, садои хеле ҷаззоб доранд Нигина. Ва дар оянда боз нақшаҳо доред, ки бо ин сароянда таронаҳои нав эҷод кунед? Насиб. Насиб. Дамирбек, мегуфтед, ки ҳофиз ё ки санъаткор шудан ин орзуи бачагии шумо буд ва ё ки ҳангоми аллакай ҳамчун шахсият ба воя расидан шумо қарор додед, ки ин ҷодаи шумо аст ва бо он машғул мешавед? Ман ростӣ дар оилаи санъаткор таваллуд шудам. Падарам санъаткор ҳастанд, Ботурҷон Олимов. Вақте ки ман хурд будам, падарам бо навозандаҳошон ҳар рӯз дар хона машқ мекарданд, яъне суруд тайёр мекарданд, ва ман илҳом доштам, лекин ман намегуфтам, ки ман санъаткор мешавам, ман навозанда мешавам. Баъди хатми синфи нуҳум падарам маро ба коллеҷи санъати ба номи Содирхон Ҳофиз оварда қабул Ин карданд. кадом сол буд? Соли 2004. 2004 сол оварда қабул карданд. Ман ба фикри падарам розӣ шудам ва аз ҳамон рӯз ман ба худам гуфтам, ки агар санъаткор мешудагӣ бошам, иншоалло мешам. Мешавед. Хуб, ҳамчун санъаткор, ба фикри шумо, шуморо дар саҳнаи калон ба кишвар кадом таронаатон муаррифӣ кард? Ҳамчун санъаткор, ба фикри шумо, шуморо бо кадом сурудатон шинохтанд? Аввал маро шинохтанд, қадамҳои аввалин буд бо суруди «Зулфони майда». «Зулфони майда», аҷоиб. Ҳам дар ҷумҳурӣ ва ҳам дар вилояти Суғд. Ва баъд аз он суруди беҳтарин, ки бисёр мухлисо нағз пазируфтанд, ин суруди «Мавригӣ» буд бо Нигина Амонқулова, «Кабутар будаму парвоз кардаме». Бале, умуман, чӣ хел шуд нахустин, гӯем, таронаи якҷояи шумо бо бону Нигина кадом буд ва чӣ хел фикр омад ба сари шумо, ки ҳамҷоя дар шакли дуэт суруд сароед? Нахустин таронаи мо «Ялалум» буд ва ин сурудро мо дар Наврӯзи ҷаҳонӣ як бори аввал суруда будем соли 2011, агар хато накунам. Ин бо фикри, бо хоҳиши устод Убайдулло Раҷабов буд. Аҷоиб буд, аҷоиб буд. Аз ин бармеояд, ки хеле таваҷҷӯҳи хос доранд нафар низ. Ва мегуфтед, то ба имрӯз вақте ки ба саҳнаи калон мебароед, ки шуморо дар он ҷо ҳазорон мухлисон тамошо доранд, яъне ки интизоранд, дар ҳамин лаҳза шуморо чӣ гуна эҳсосот фаро мегирад? Вақте ки санъаткор рӯи саҳна меояд ва мухлис нағз қабул мекунад, аз ин хушбахтӣ барои санъаткор, ба фикри ман, нест аст. Ин хушбахтии санъаткор дар ҳамин аст. Менависанд як нафар шунаванда бо ном Ҳакимов, насабашон 11 11, чор рақами охирашон. Мегӯянд, ки салому алейкум, як савол ба Дамирбек. Ва гуфта истоданд, ки Дамирбек, шумо кадом намуди варзишро дӯст медоред ва бо кадом намуди варзиш машғул мешавед? Умуман, варзишро дӯст медоред? Рости гап, дӯст медорам, лекин кам кам машғул бо мешавед. варзиш машғул мешавам. Барои он ки шояд фурсат намеёбед? Не, фурсатам ҳасту, лекин намедонам. Хоҳиш нест? Хоҳишам ҳаст, барои чӣ намедонам. Ҷои пана ин буд як ҷавоби ғайриоддӣ. Боз як саволи дигар аз шунаванда омада расидааст ва гуфта истоданд, ки ассалому алайкум, шоматон ба хайр ба тамоми шунавандагон ва як савол ба меҳмони шумо: дар мактаб ҳам сурудхонӣ мекардед? Дар ин бора ба ман мегуфтед, гуфта истоданд, чор рақами охирашон 1788. Бале, дар мактаб ҳам мекардем, сурудхонӣ мекардем. Зангҳои охирон мешуд ё ягон чорабинаи мактабӣ мешуд, албатта мо дар он ҷо баромад мекардем. Баромад мекардед. Гуфтан мумкин, ки фаъолияти санъаткории Дамирбек аз даврони мактабиаш аллакай шояд оғоз шуда бошад. Вақте ки танҳо ба танҳо менишинед ё ки вақте ки шумо дар танҳоӣ ҳастед, умуман танҳо ба танҳо ҳам суруд месароед? Албатта, бисёр мешавад хеле вақт. Ман худам бисёртар мехоҳам, ки танҳо бошам, дар ҷои кориш нишаста, суруд эҷод карда, гӯш карда Сароед. сурудҳоро, албатта. Аҳа, яъне ин маънои онро дорад, ки шумо дар танҳоӣ сурудҳои худро месароед? Сурудҳои, масалан, дигар санъаткориам бошад, гӯш карда, ман аз болои замзама мекунам, лекин бисёр гӯш мекунам ва эҷод аслан вақте ки одам танҳо мешавад, Ба фикри ман, илҳоми эҷодӣ меояд. Бале. Масалан, як нафар рассом фикрашро фаҳмида будам, вақте ман гуфтам, ки чӣ хел мешавад, ки шумо ҳамин хел асарҳои зеборо эҷод мекунед, яъне ки рӯи коғаз расмҳои зебо мекашед, гуфтанд, ки масалан ман ба кӯча мебароям, ягон бонуи зеборо ё ягон манзараи зеборо мебинам, аллакай дар тахайюлоти ман ҳамин тасаввурот пайдо мешавад, рӯи коғаз мебарам. Шумо чӣ, кадом вақт ногаҳон ё ки гӯем дар сари шумо як фикри аҷиб, як эҷод кардани суруди нав пайдо мешавад? Кадом вақт чӣ илҳом мебахшад? Ҳар чи илҳом бахшиданаш мумкин аст. Масалан, дар зиндагӣ ҳар чи аст, баъзан ғамгин мешавед, баъзан хурсанд мешавед, баъзан ягон чи дигар, масалан, проблемаҳо мешавад, ки ҳар як кас ба таъсир мерасонад. Ҳамун проблема ба нигоҳ карда, ҳамун таб ба нигоҳ карда суруд эҷод мешавад. Ё баъзан дар ягон манзараи зебо мешед, ҳамун ба нигоҳ карда суруд эҷод мешавад. Хуб, гуфтед, ки таҳсил кардаед, яъне ки барои пеш аз он ки санъаткор шудан дар коллеҷи мусиқавӣ. Имрӯзҳо дар кадом намуди асбоби мусиқавӣ шумо навохта метавонед? Ман сози тамбурро бисёр нағз менавозам, ихтисоси ман тамбур аст. Ва баъди хатми коллеҷ ман ба овозхонии факултети санъатӣ ба номи Бобоҷон Ғафуров ҳам дохил шудам ва ҳоло дар ансамбли шашмақомхонони Нури Хуҷанд кор мекунам ва дар ансамбли Садои Суғд низ кор мекунам. Хуб, ба Дамирбек гуфтанием: ташаккури зиёд барои пешниҳоди моро қабул карданатон. Раҳмати калон. Барои ба барнома қадам ранҷа карданатон. Аз номи кормандони Радиои Нав изҳори миннатдорӣ ва сипос баён мекунем. Ба шумо дастовардҳои нав, муваффақият ва саломатӣ, хушбахтии ҳаётро таманно дорем. Ташаккури зиёд. Ман низ бисёр хурсанд ҳастам, ки шумо даъват кардед. Хуш омадед. Ва азизони дил, бо шумо будам ман, Зарнигори Рустам. Инҷо барномаи Бетанаффус ба охир мерасад. Ҳамеша бо мо дар амони Худо бошед. Новое радио. Новое